ҳукумати тоҷикистон бо қарори худ аз 2 август соли 2023 воридоти мошинҳои сӯхти то соли 2013-ро манъ кард. дар қарор ба хадамоти гумрук дастур дода шудааст ки якҷоя бо вазорати корҳои дохила назорат ба расмиятдарории гумрукӣ ва ба қайдгирии воситаҳои нақлиёти воридшавандаро мутобиқи қарори мазкур таъмин намоянд. манъи воридоти мошинҳои сӯхти то соли 2013 2 моҳ пас аз нашри расмии ин қарор, яъне аз 1 октябри соли 2023 мавриди амал қарор мегирад. ин дар ҳолест ки рӯзи 28 июл вазири нақлиёт Азим Иброҳим гуфта буд ки қарори манъи воридоти мошинҳо то соли 2023 аз 1 январи соли 2024 ба иҷро медарояд ва тоҷирони мошин то он вақт фурсат хоҳанд дошт ки харидаҳои баъдии худро тибқи ин талаб нақшарезӣ кунанд. тоҷирони мошин ки асосан аз Аврупо ба Тоҷикистон мошин мебаранд, рӯзи 2 август дар пайи нашри хабари қарори ҳукумат ба пойгоҳи хабарии Бомдод гуфтанд дар ин фурсати кам ба ҷумҳурӣ ворид кардану ба расмият даровардани мошинҳои алакай харидаи тоҷирони тоҷик ғайриимкон аст. онҳо мегӯянд чунин шароит коррупсияро дар ниҳодҳои гумрук ва бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҷарони ворид кардан, ба расмият даровардан ва ҳуҷҷатсозии воситаҳои нақлиёти воридшаванда афзуш хоҳад дод. дар шарҳи қарори ҳукумат ки рӯзи 2 август якҷоя бо матни қарор дар сомонаи расмии президенти Тоҷикистон нашр шуд, гуфта мешавад ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таҷдиди парки нақлиётӣ, беҳтар гардидани сифати хизматрасонӣ, пешгирӣ намудани одатҳои садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳо, ҳифзи муҳити зист ва коҳиш додани ҳаҷми партовҳо зарур шумурд ки воридоти воситаҳои нақлиёти автомобилӣ соли бароришашон то соли 2013 ба ҳудуди ҷумҳурӣ манъ карда шавад.